ҳаматон ба салом алейкум дӯстони азиз, ҳамаи шумоёнро бо иди рамазон табрик мекунам. ҳамеша дар дил чӣ орзу ки мепарверитон ҳамаш ҷомаи амалӣ пӯшад. Ва инчунин дӯстони азиз, як бародарамо хоҳиш карданд ки як видеоро ба ютуб гузорем. ду дасташон нест, барои ҳамин кӯмаки мову шумоён лозим аст. Дар моҳи шарифи рамазон бисёри хайрхоҳ ҳастанд. метавонед ба ҳамин бародари мо хайр карда бошед. нағзи кас, дӯстони азиз, ҳамеша дар дили кас ҳаст. Ва инчунин карташонро дар рӯи экран гузоштагӣ. хайр рафтем, видеоро то охир тамошо кунед. Assalomu alaykum. Manga yordam kunid. 5 sal boz darsam marhum shudam. Men yordam kunid. Assalomu alaykum. Man модари Боҳирӣ Баҳриддин мебошам. Шумоёнро бо иди моҳи шарифи Рамазон табрик мекунам. Писарам Баҳриддин 5 соли син аз дасташ маҳрум шудаги. Ман мехоҳам ки аз шумоён маблағи калон камтар ёрӣ расонед. Ман мехоҳам ки бефарзандобу худо фарзандталаб доба фарзанди бемороба дар даст ба худо илм шифо ато кунад. дар ҳаққи якта мусофирангоҳ дуо кунед. ёрдам мекардаги одаморо якта дуо кунед. Омин кунед якта. Омин. ҳамин писарамба ки хайри худоӣ карда бошанд, ҳамонҳо ба худо илм якша ҳазор кунад илоим. ниятошон бошад, худои толи ниятошон барасонад. илоим орзу ҳавасои башконашон бинад. омади корошонати барори корошонати тану ҷонашона соф кунад илоҳим. умрошона дароз кунад. соли дига моҳи дига ва моҳакои шарифи рамазонба худо ҳама моҳи ақаторамо кам накард. худо ҳамин рӯзакои хурсандиба бо расонад. Омин. Аллоҳу акбар.